салом бинандагони гиромиву арҷуманд. нашри чорум барномаи ҳуқуқ ва сил аст, бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ пешниҳоди шумо. саволи навбатии барнома: оё фаҳмиши шахсони бемори сил аз ҳуқуқи худ дар раванди риояи табобат таъсиргузор аст? посухи мутахассисро мешунавем. имрӯз як бемори сил дар бораи ҳуқуқҳое ки вай соҳиб аст медонад, метавонад ки тезтар, ҳарчи тезтар шифо ёбад. шахсоне ки ба бемории сил гирифтор шудаанд метавонанд ки озод бошанд дар интихоби табиби худ, дар он ҷое ки мехоҳанд ки табобат гиранд. ва хеле хуб мешуд ки беморони сил барои он ки тезтар шифо ёбанд ва тезтар ба як натиҷаи дилхоҳи табобаташон расанд, аз ҳуқуқҳое ки имрӯз ба онҳо дода шудааст истифода баранд. чӣ ки мо дар ин ҷо гуфтем, ҳуқуқҳои гуногун ҳастанд, ҳам дастгирии иҷтимоӣ ҳаст, ҳам дигар ҳуқуқҳои имтиёзҳое ки имрӯз давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба беморони сил додааст, хеле як доираи васеъро дар бар мегирад. ва имрӯз агар мо фикр кунем дар кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, агар гуфта гузарем, шахсе ки ба бемории сил гирифтор шудааст, то муҳлати тамом шудани табобаташ ва ба як давраи аз кор озод карда намешавад, ҷояш нигоҳ дошта мешавад ва ба вай кӯмакпулӣ дода мешавад. ва агар табибон муайян кунанд ки беморӣ инчунин муҳлати дигар такрориро талаб мекунад ё ин ки беморӣ дурудароз аст, вай метавонад ки аз ин дигар ҳуқуқҳои худ истифода карда бошад. албатта бояд бемор аз ҳуқуқҳои худ огаҳ бошад, бояд маълумот дошта бошад нисбати ҳуқуқҳои худ. ин то як дараҷа ҳам барои ташхис, ҳам барои табобат мушкилиро осон мекунад. вале мутаассифона дар баъзе манотиқи дурдасти кишвар баъзе беморони мо аз ҷанбаҳои ҳуқуқии бемории сил, аз ҳуқуқҳои худ огаҳӣ надоранд, ки ин боиси мушкилӣ пеш меорад. ба муроҷиаткунии онҳо ба сари вақт ташхису ба табобат фаро гирифтани онҳо мушкилӣ пеш меорад. зеро дар манотиқи дурдаст доғгузорӣ нисбати беморон баъзан вуҷуд дорад, ҳуқуқҳои молкунӣ вуҷуд дорад. дар баъзе ҳолатҳо аз нофаҳмӣ дар муассисаҳо нисбати онҳо ҳуқуқҳои молкунӣ мешавад, имконияти ба кору фаъолияташ шурӯъ кардан намедиҳанд. ва агар онҳо аз ҷанбаҳои ҳуқуқии худ огаҳ бошанд, албатта ин монеаҳоро ба осонӣ бартараф карда метавонанд. дар баробари ҳуқуқҳои худ беморони мо бояд ӯҳдадориҳо доранд, бояд риоя кунанд ӯҳдадориҳои худ, масъулияти худро нисбати бемории сил бояд риоя кунанд. онҳо бояд атрофиёни худро аз панҷшавии беморӣ муҳофизат кунанд, бояд табобати худро пурра ба анҷом расонанд, то ки шифои комил ёбанд ва дар оянда барои атрофиён хатар эҷод накунанд. бояд аъзоёни оилаи худро сари вақт аз муоинаҳои тиббӣ гузаронанд, то ки дар онҳо низ панҷшавии беморӣ сари вақт муайян гардад ва ба табобат фаро гирифта шаванд. ва инчунин бояд масъулият дошта бошанд нисбати аъзоёни оилаи худ, ки сари вақт ба табобати пешгирикунанда фаро гирифта шаванд, то минбаъд гирифтори беморӣ нагарданд. ва танҳо аз бемории сил шифо ёфтан, раҳо ёфтан ба масъулияти худи бемор вобастагӣ дорад. зеро табобати бемории сил дурудароз аст ва масъулияти зиёдро талаб мекунад. бояд мо кӯшиш ба харҷ диҳем, бояд бештар кӯшиш кунем, то ки беморони мо маълумоти кофӣ дошта бошанд ва аз ҳуқуқҳои худ бархурдор бошанд, то ки тезтар ҳамин мушкилӣ аз байн равад, мо як ҷаҳони бидуни сил созем.